Муаллим беҳтар аз ҷон аст ки аз ҷон, ба дунё нури хандон аст ки хандон. Дар толори кохи ба номи устод Лоиқ Шералӣ рӯзи омӯзгор хотирмон таҷлил гардид. Бахшида ба ин сана роҳбарияти Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҷамъомади идонаро таҳти унвони «Муаллим, равшангари рӯзгор ва саодатбахши инсоният» ташкил ва баргузор намуданд. Нахуст муовини ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент оид ба тарбия Фотима Сироҷзода аз номи роҳбарияти донишкада ҳамаи омӯзгоронро бо ин сана муборакбод намуда, чанде аз онҳоро бо тӯҳфаи хотиравӣ ва ифтихорнома сарфароз гардонид. Баъдан барномаи таҳиякардаи донишҷӯён манзури ҳозирин гардид. Муаллим яке аз шахсиятҳои барӯманди ҷомеа ба шумор меравад ва имрӯз тӯли фаъолияти бисёрсолаи Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент устодон буданд, ки фаъолияти донишкадаро то имрӯз пеш мебаранд ва маҳз устодоне буданд, ки дар таълиму тарбияи кадрҳои баландихтисоси омӯзгорӣ саҳми беандозаи худро гузоштанд. Устодони гиромӣ, бо эҳтироми хоса ҳамин шумоёнро бо ин рӯзи саид самимона табрик мегӯям. Ба ҳар яки шумо пеш аз ҳама саломатии бардавом, сарбаландӣ, бахти оилавӣ ва ояндаи дурахшонро таманно мекунам. Бигзор Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҳамеша таҳти фаъолияти меҳнатии шумо қарор дошта бошаду обрӯи нуфузи донишкада дар сатҳи ҷумҳурӣ ва берун аз он танинандоз бошад. Бори дигар устодони гиромӣ, ҳамаи шумоёнро бо ин рӯзи саид самимона табрик гуфта, пеш аз ҳама мехостам, ки сиҳату саломат боштон ва ҳамеша боиси ифтихори мо раёсат боштон. Аз он ифтихор мекунем, ки имрӯз устодоне дар донишкада фаъолият мебаранд, ки ҳар яки инҳо боиси садҳо офарину таҳсинҳо мебошанд. Ва шумо донишҷӯёни азиз, омӯзгорони оянда ҳастедон ва мо аз он хеле хурсанд ҳастем, ки маҳз анами касби бошарафи омӯзгориро интихоб кардед ва имрӯз дар назди худ чунин мақсад гузоштед, ки дар таълиму тарбияи насли наврас саҳмгузор бошед. Дар ин ҷода ман ба ҳар як донишҷӯе, ки дар ин ҷо нишастааст, барори кор ва ояндаи дурахшонро таманно мекунам ва боиси ифтихормандист, ки имрӯз донишҷӯёни донишкада бо як сарбаландии бузург дар дарсҳои устодони мо дар лаҳзаҳои таълиму тарбия бештар иштирок намуда, бо як иштиёқитон, бо як самимият, бо як меҳру муҳаббат дарси омӯзгоронро гӯш мекунанд. Ва мешавад рӯзе, ки шумо донишҷӯёни азиз ба ҳамин касби бошарафи омӯзгорӣ сазовор мешаведон ва чун устодоне, ки дар ин ҷо нишастанд, сарбаландона аз номи омӯзгории худ фахр мекунедон. Дар ин ҷода ҳам ман ба шумо барори кор орзу мекунам. Ҳамчунин сипоснома ба Сидиқов Абдумалик. Қурбонбой. Чунин сипоснома ба муаллима Кӯжмуродова Нигина. Чунин сипоснома ба муаллима Абдуллозода Нӯшофарин. Ҳасониддин. Устод Бозоров Ҳасониддин. Ба устози арҷуманд Кӯжмуродов Абдулло Ёқубович. Чунин Сипоснома ба Давлату Шукурбой. Ҳамчунин ба муаллима Бобомуродова Дилноза. Ба муаллима Абдусолеева Маҳлиё. Чунин сипоснома ба муаллима Ҳусейнова Зайнура. Ансорова Фарзия. Ҳамчунин сипоснома ба муаллима Файзуллоева Марҳабо. Ба устод Пиримов Муҳсин. Ҳамчунин сипоснома ба устоди арҷуманд Муроду Файзулло. Ҳамчунин сипоснома ба муаллимаи арҷуманд Самеҳова Додаро. Чунин сипоснома ба Муҳаммадиев Бобоҳоҷӣ, омӯзгори фанни информатикаи коллеҷи технология ва инноватсионӣ барои хизматҳои арзанда дар таълим ва тарбияи кадрҳои баландихтисоси омӯзгорӣ. Ҳамчунин сипоснома ба Ашурова Башорат, омӯзгори фанни физикаи коллеҷи технология. Ассалом, устодону омӯзгорони азиз. Ассалом, эй дӯстону ҳамнишинони азиз. Ассалом, эй машъалафрӯзони боғи маърифат. Идатон бодо муборак, олиқадрони азиз. Ассалом, эй мардуми бонангу ори ин диёр. Ассалом, эй нури истиқлолу файзи ин диёр. Бо муҳаббат дар сухан баҳри шумо бархостем. Ассалом, эй ҳамнавою ҳамфазою ҳамдиёр. Дуруду паёмҳои самимӣ нисоратон бод, аҳли нишаст. Ассалому алайкум, устодон, омӯзгорон, меҳмонони гиромиқадр, донишҷӯён ва ҳамнишинони муборакқадам. Ҳузури якояки шуморо дар ин толори барҳаво, ки барои таҷлили рӯзи муаллим ҷамъ омадаем, хуш омадед, нури дида, тоҷ бар сар мегӯем. Фарорасии рӯзи омӯзгорон ин рӯзи барои тамоми сокинони кишвар фараҳбору фархундаро ба ҳамаи шумо самимона табрику таҳният мегӯем. Мо донишҷӯёни Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, факултети педагогика ва психология таҳти роҳбарии декани факулта Афсуна Қурбонова ва устоди калони факулта Додарой Самеҳова, устоди рақс Абдумалик Сидиқов тасмим гирифтем, ки таҳти мавзӯи «Муаллими азизам» чорабиние ташкил намуда, дар ин рӯзҳои иди омӯзгорон, ки дар саросари ҷумҳурӣ онро ҷашн мегиранд, каме ҳам бошад, таъби латифи шумо азизонро болида гардонем. Муаллимон барҳақ машъалафрӯзони маорифи ҷумҳурӣ мебошанд. Аксарияти онҳо аз мушкилиҳои иқтисодӣ лаб бар шиква накушода, тамоми дониши худро ба таълиму тарбияи фарзандони халқ мегузоранд. Устод агар набошад, ақле ба сар набошад, дар боғи зиндагонӣ нури самар набошад, бераҳнамою раҳбар дар ин ҷаҳони бесар, пои равон набошад, нури басар набошад. Дар воқеъ, касби омӯзгорӣ пешаи пурзаҳмату сангин аст. Рисолати омӯзгор тарбияи инсони ҳамаҷониба, шоистаи давру замон мебошад. Аз ин рӯ, дар ниҳоди шогирд тарбия намудани беҳтарин фазилатҳои инсонӣ кори осон нест. Ба роҳи рост талқин намудани шогирд вазифаи аввалин дараҷаи омӯзгор, устод ва мураббӣ аст. Аз ин рӯ, эҳтироми устод вазифаи муқаддаси ҳар як инсон аст. Ҳаёт бошад, давоми мантиқии дарси муаллим аст. Эй шахси пурзарофат, устод, зинда бошӣ! Эй кони панду ҳикмат, устод, зинда бошӣ! Бар шогирдон ту умре бидоди дарси мардӣ, иқболу ҳам саодат, устод, зинда бошӣ! Рӯзи муаллим муборакатон бод, устодони азиз! Бузургонро бузургон зинда медоранд, бузургонро бузургони дигар поянда медоранд. Баъд аз вафот турбати мо аз замин маҷӯй, дар синаҳои мардуми ориф мазори мост. Бирафт он гулгуни хуррам ба боде, дареғо монду фарёде гӯёде, наёрад гардиши гетӣ дигар бор чунон соҳибдили фаррухнажоде. Агар сад достон гӯянд, си баъди рафтан аз дунё, чӣ суд аз он ситоишҳо, ки ту онро намедонӣ? Ба ҳар сатри китоби дил кунад гарчи ифшояд, чӣ суд аз он ҳама тафсир, ки ту онро намехонӣ. Сабти номи хештан дар санги хоро шарт нест, зинда он номе ки дар дилҳои мардум ҷо шавад. Аз олами ҳасратҳо устоди бузургам рафт, аз ғамкадаи дилҳо устоди бузургам рафт. Эй фуруғи рафта аз мадди назар ёдат бахайр, дар хаёлам рӯи гармат ҷилвагар ёдат бахайр. Дӯстонат сархаму дилреш дидам водарех, меравад ёдат чу ашк аз чашми тар ёдат бахайр. Дареғу дард аз ин мардумон ки хок шуданд, ба теғи марг ҷигаррешу синачок шуданд. Ало устод, зи байни мо чаро ту зуд сафар кардӣ? Чаро аз рафтанат моро наёду на хабар кардӣ? Зи баъди ту намедонем куҷо роҳу раҳе ҷоем. Ту моро роҳбаре будӣ, чаро роҳат дигар кардӣ? Ба хотир мерасад ҳар дам ҳама панду насиҳатот. Ту бо панду насиҳатот шаби моро саҳар кардӣ. Ниҳоли садҳо ба боғи мактабат сабзӣ, ту бо садпарваришу меҳр дарахти пурсамар кардӣ. Зи марги нобаҳангомат басо устод мегирям, ту бо ин рафтанат моро ба дунё хуни ҷигар кардӣ. Бигзор то бигирям чун абр дар баҳорон, касам нола хезад рӯзи видои ёрон. Ки таълимам зи илми зиндагӣ дод, ба устоди азизу касби некаш шараф боду, шараф боду, шараф бод. Ҳозирини гиромӣ, ин лаҳзаҳо фурсате расидааст, ки донишҷӯ Ҷалолова Нурона барои шумо омӯзгорони азиз лавҳае қироат намояд. Ай омезгор, ай раҳнамои инсоният, рӯшангари роҳи башарият. Туи дар дунё афрӯзандаи шамъи маънавият, ғизобахши ниҳоли хирату фазилат, шодобгари бӯстони маърифат. Соле дар зеҳнам давр мезанад: омӯзгор кист? Омӯзгор раҳнамои ҷамъият аст, машъале фурӯзон ба даст дорад, аз хират, аз садоқат, аз муҳаббат, аз маърифат. Машъале ки мардумро ба ҷодаҳои нуронӣ, ба арсаи рӯзгор шодоб бинмояд. Омӯзгор будан ҳамеша, ҳама ҷо, ҳар соатеву ҳар лаҳзае аз хеш, аз дигарон, аз атрофу аз акноф, аз кулли о ва ҳамадам пеши назари ӯ шогирд аст. Шогирде ки беш аз ҷон дӯсташ медорад, шогирде ки маънии зиндагии ӯст, шогирде ки нидои салом муаллимаш варо гуворотар аз ҳамаи шириниҳои дунё бувад. Омӯзгор тамоми умр бӯр ба даст ноаён сафедии онро ба сар мекӯчонад. Ғарам ғарам китобҳоро варақ варақ саҳфагардон карда, андармони дигарон худ ноогоҳ аз он мемонад, ки инак аз китоби зиндагиаш сафҳаҳое ба шумор монда. Нуронитар, дилкаштар аз чеҳраи омезгор чеҳраи набвад дар рӯзгор. Ҳамарӯза садҳо ҷуфт чашмони меҳрполо дӯхта ба ин чеҳра мешаванд бо меҳру ихлосу эътимод. Пайванди имрӯзу фардоро сарҳалқаи заррин аст омезгор. Аз хиради ӯ, аз азму талошҳои ӯст, ки мо аз хуб ба хубтар мешитобем. Аз шарофати ӯст, ки мо ҳама созгор ба зиндагӣ гаштаему кулбори гарони ҳастиро бо тавонмандӣ ба дӯяш мебарем. Торупуди ҳастии омезгор сиришта аз накӯкориву сӯзандагист. Ӯст ҷаҳонкушо, кишваркушо, кайҳонкушо, мушкилкушо, уқдакушо ва ҳар ки кушоишу раҳоишу осоиш бихоҳад, боядо домони омезгор бибарад, тоати ӯ бибарад. Бар ибораи шоир, бар чашму хоки пояш чун тутиё гузорад. Пас идатон муборак бод, номи наки ҳалолатон бод, эй меъмори кохи одамият. Саратон аз бурди шогирдон ҳамеша ба афлок бод, эй муншии инсоният. Идатон муборак бод, эй абадзиндаҳо. Чароғи илму фан устод бошад, дари лутфи сухан устод бошад, нигаҳдори забону халқу миллат, нигаҳдори ватан устод бошад. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сипосу эҳтироми бепоён ва ихлосмандии хоса доир ба касби пуршарафи омӯзгорӣ ва рисолати ӯ дар ҷомеа таъкид доштаанд. Пешаи омӯзгорӣ муқаддастарин касби рӯи олам аст. Бедории фикр, покизагии ахлоқ ва ташаккули ақлонии инсон маҳсули ранҷу мушаққати омӯзгорон аст. Муаллим кист? Инсони сухандон, зи ӯ ояндаи миллат дурахшон. Муаллим кист? Хуршеди ҷаҳон аст, сафобахшандаи давру замон аст. Ин лаҳзаҳо донишҷӯён дар васфи шумо устодони азиз шеърҳо қироат менамоянд. Эй ҷаҳоне дар ҷаҳони зиндагӣ, эй замину осмони зиндагӣ, эй вуҷудат махзани илму адаб, эй самои бекарони зиндагӣ. Муғҷаҳоро бо сухан во мекунӣ, сангҳоро дуру тилло мекунӣ, сад ниҳоли хубу ҳосилдорро аз замини хушк пайдо мекунӣ. Шахси бесарват вале доро туӣ, ҳокими ҳақпарвари дунё туӣ. Дар ҷаҳони пурфиребу тезрав, хоксору аз ҳама воло туӣ. Эй муаллим чашмаи меҳру вафо, эй муаллим шаҳчароғи раҳнамо, панди ту бошад ғизои маънавӣ, меҳри ту андар дили мо гашта ҷо. Карди моро раҳнамон бар роҳи рост, каҷравӣ гуфтӣ ба мо кори хатост. Агар дорӣ ту ақлу донишу ҳуш, муаллим ҳарчи мегӯяд бикун гӯш. Муаллим чун падар воло мақом аст, муаллим ҳамчун модар пушти ҷон аст. Муаллимро маранҷон ҳаргиз аз хеш, мазан бо ҳарфи беҷо бар дилаш неш. Ҳар куҷо бошам муаллим пос медорам туро, муттасил ёд оварам дар рафти ҳар корам туро. Бо садоқат ҳурмати беинтиҳо дорам туро, ҳозиру ғоиб ҳамеша ҳамдаму ёрам туро. Дар фуруғи бахт хоҳад чашми бедорам туро. Оҳ муаллим, ҷон муаллим, пос медорам туро, ҳамдаму ёрам туро. Сари гаҳвора гар шаб зиндадорӣ мекунад модар, нишинӣ дида дафтарҳо гаҳе то омади хуршед. Сари ҳар як баҳо сад борҳо андеша меронӣ, наёбад то ки озоре дили бедоғи пурумед. Басо санҷидакор астӣ. Агар меҳри туро бо меҳри модар рӯбарӯ монам, хато ҳаргиз намесозам чу модар меҳрубони ту. Дареғ асло намедорӣ, бубахшӣ ҳарчи медонӣ. Ниҳоли умри шогирдони худро боғбони ту, парастӣ бо ҳазорон меҳр. Намуда ҳалқа дасташро ба гардан нури чашмонад, ба нозу нуз гоҳ аз сари зону намехезад. Агарчи дӯст медорӣ раҳо бинмуда домонаш, гузорӣ аз қафоят Он ду чашми ашкборонро ба азми том метозӣ ба сӯи мактабу корат, ба ёд оварда чандин чашмҳои интизоронро, рухи чун ғунча хандонро. Ҳазорон чашмҳои шӯълабори шӯху дилҷӯӣ барои ту ба сӯи ту нигаҳ пайваста медозад, ба ҳарфат гӯши худ дода ба корат зеҳн мемонанд, ки дарси аввалини зиндагиро аз ту омӯзанд, раҳи оянда афрӯзанд. Магар он духтури ҳозиқ дастони шифобахшаш наҷот аз марг дода ҷони чандин дардмандонро, ва ё кайҳонаварди аввалин зан Валентина ба ҳайрат оваранда чашми оламро ву инсонро зи шогирдонат оё не? Аз муаллими хеш боло манишин, зеро бемеҳри муаллим хуршеди оламоро хира ва рӯзгори осоишта тира мегардад. Муаллимро ҳеҷ гоҳ камбағал магӯй, ба камии маоши вай таъна мазан. Андеша кун, ҳамон муаллиме ки ту камбағал мехонӣ, бо дониши бои худ туро ба ин варта расонид. Пас тавба кун ва минбаъд дар сифати ӯ бош. Муаллими азизам, рӯзат муборак! Агар меҳри туро бо меҳри модар рӯбарӯ монам, хато ҳаргиз намесозам, садоқатро ту конастӣ. Муаллими худро дӯст дор, ӯро ҳамчун падар ҳурмат кун, аз панду насиҳатҳои вай маранҷ, супоришҳояшро ба ҷо ор. Агар аз гуфтаҳои омӯзгор баҳравар гардӣ, ба қуллаҳои муроди зиндагӣ мерасӣ. Муаллими азизам, рӯзат муборак! То Худо буду ҳаст, муаллим будаву ҳаст ва ҳар рӯз рӯзи муаллим аст. Муаллимӣ ҳунар аст, ишқ аст. Пас меҳри муаллимро дар дили кӯчаки худ ҷой бидеҳ. Дастони ларзони аз ранҷу машаққати омезгорӣ шахшудаашро бибӯс ва дар болои дида ҷой бидеҳ. Муаллими азизам, рӯзат муборак, ки ҷаҳоне аз нурат муборак гаштааст. Муаллими азизам, рӯзат муборак! Саломат додам, паёмам гуфтӣ, паёмат чароғи роҳи зиндагиам шуд ва маро ба сарзамини нуру огоҳӣ ҳидоят кардӣ. Эй оиннамои ишқу муҳаббат, ҳар рӯзат муборак бод. Муаллими азизам, рӯзат муборак! Муаллими азизам, равзанаҳои равшане ки дар зеҳнам боз кардӣ, ҳанӯз дунболи нур мегардад. Рӯзат муборак, муаллими азизам! Муаллими азизам, рӯзат муборак! Ҷунбандагони замин, моҳиҳои дарёҳо ва ҳар кӯчаку бузурге дар замини Худову осмони ӯ барои омӯзгор хубиҳо истиқбол менамоянд. Муаллими азизам, рӯзат муборак! Садҳо шохаҳои гули садбарг тақдими шумо буд, ки барои мо дар ҷаҳон беҳтарин ҳастед. Муаллими азизам, рӯзат муборак! Муаллим нур андар манзили мо, калиди дилкушои мушкили мо, моро чашми абад бинмудаи боз, кунун ҷои ту бошад дар дили мо. Ин лаҳза донишҷӯ Неимзода Хиромон баҳри шумо сурудеро замзама менамояд. Ба дунё нури хандон асти хандон, ба номи ту ҷаҳон равшан ҳамеша. Туи чун ҳайкали даргоҳи виҷдон, ту бошӣ рӯи олам гарм бошад, ту бошӣ қалби одам нарм бошад, ту бошӣ ҳикмату андарзу таълим, агар бошад камоли шарм бошад. Муаллим, эй муаллим, эй муаллим, худои меҳру ишқу донишу илм, зи рӯят меҳр борад мисли дарё, ки номат ҷовидон бодо ба дунё. Ба паҳлӯят ҳамеша раҳбари мо, муаллим гӯяду тоҷи сари мо. Азизи давлати мо, савлати мо, муаллим дар дили мо, дар бари мо. Муаллим беҳтар аз ҷон асти аз ҷон, ба дунё нури хандон асти хандон, ба номи ту ҷаҳон равшан ҳамеша. Туи чун ҳайкали даргоҳи виҷдон. Муаллим, эй муаллим, эй муаллим, худои меҳру ишқу донишу илм, зи рӯят меҳр борад мисли дарё, ки номат ҷовидон бодо ба дунё. Муаллим, эй муаллим, эй муаллим, худои меҳру ишқу донишу илм, зи рӯят меҳр борад мисли дарё, ки номат ҷовидон бодо ба дунё. Муаллим, эй муаллим, эй муаллим, худои меҳру ишқу донишу илм, зи рӯят меҳр борад мисли дарё, ки номат ҷовидон бодо ба дунё. Муаллим, эй муаллим, эй муаллим. Каф занед, эй дӯстдорон, даф занед, эй моҳрӯён, бо навои ошиқона чарх зан сарви хиромон. Шукр гӯем, боз ид аст, вақти шодӣ боз расидааст. Барои болидарӯҳии устодон ҳофизаи хушовоз Дилафрӯз Нуралиева месарояд. Дар рақс гулдухтарони факултаи педагогика ва психология. Муаллим ташаккулдиҳандаи тинату сирати насли ҷавон, шахси боэътимодест, ки ҷамъият ба ӯ азизтарин ва пурқиматтарин зодаи худ, фарзандон, орзую умед, нури чашм ва ояндаи худро бовар карда месупорад. Инак ба ҳамин мазмун саҳнаеро бо номи устоди сахтгир тамошо кунед. Ҳа, тинҷи аст, Сипеҳр? Куҷо шитоб дорӣ? Охирон соат чорум панҷум дарси устод Обидӣ аст. Эмон, ҳаваи устод Обидиро ҳар дарс мепурсад. Ке медеканӣ, ке мереоканӣ, чаро дарс ба тайёр нестӣ, чаро дарс намехонӣ, панду насиҳатҳои хеле бисёр. Биё, биё бо ҳамроҳи ман пеши рафиқонамон меравем ва дарси Обидӣ намедароем. Э, не, ҷеҳраҷон, ба ман устод Обидӣ писанг аст. Агар имрӯз бо даст ба надорем, фардо ману ту омӯзгори салиму донишманд шуда наметавонем. Биё, пушаймон мешавӣ, биё ба даст дароем. Эмо, доноча, мисли устодаш маслиҳатчӣ шудааст? Ахам, худат медонӣ, ман рафтам дарс ба. Бегоҳӣ падари Сипеҳр машғули истироҳату фароғат буд, рӯзнома мутолиа менамуд, ки занги дар садо медиҳад. Сипеҳр аз чашмаки дар мебинад, ки дар паси дар муаллим Обидӣ. Э вой, ин пираки гузаронд ку, хонаи моро аз куҷо ёфта омда бошад? Падарҷон, як ба берун нигаҳ кунед. Кист онҷо? Ман ҳозир. Э, э, устод ку, биёен, биёен. Ин шуморо шамоли куҷо паронда бошад? Марҳамат кани ба дарун дароед. Не бачам, вақтам ниҳоят танг аст. Хушҳолам, ки туро мебинам. Ба фикрам падари Сипеҳрӣ. О, бале, устод, ман падари Сипеҳрам. Ман шуморо пай мебарам, ки Сипеҳр аз дарсҳои шумо гурехтааст. Аввалан биёед ба хона дароем. Ман ҷиддӣ мегӯям, марҳамат ба хона дароед. Кайҳо бо суханони намакину шакарини шумо гашта будам. Сари як пиёла чой марҳамат. Ба дарун дароед устод. Худоё, ин мӯйсафед ба падарам чиҳо мегуфта бошад, а? Падарамро бинанд, ин мӯйсафедро садқаю банда карда истодаанд. Шогирди азиз, гуфтам вақт надорам. Ҳоло хурсандам ки туро мебинаму дар бораи ҷигарбандат бо худат ҳарф мезанам. Шогирди азиз, ту маро нисбати Сипеҳр хуб медонию хуб мешиносӣ. Фарзанди ту аслан бачаи бад нест. Танҳо камбудиаш ҳамин ки соати 4-5 аз дарсҳо мегурезад. Соати 1 дер монда меояд. Шогирди азиз, бо диққат маро гӯш кун. Нотинҷиву нооромии ҷаҳони имрӯза, фирефта шудани ҷавонони ноогоҳ аз асли хеш, шомил шудан ба гурӯҳҳои экстремистию террористӣ, истеъмоли маводи мухаддир, мубтало шудан ба касалиҳои сироятӣ мо омӯзгоронро ором намегузорад. Агар яке аз дастпарварони мо ба ин балоҳо гирифтор шавад, худо накунад, мо омӯзгорон худамонро намебахшем. Ҳамин ки яке аз шогирдонам дар дарс набошад, худро ноором ҳис мекунам. Хайр, ман меравам ба хонаи шогирди дигарам. Эй устоди азиз, маро фарзанди гумроҳро бахшед ки ман аз пайи кору бору зиндагӣ шуда ба тарбияи фарзанд беэътибор шудам. Сипеҳр, ой Сипеҳр! Лабай падарҷон. Инҷо биё. Чаро аз дарс мегурезӣ? Ман танҳо аз дарсҳои Обидӣ мегурезам. Вай мӯйсафед маро сахт мегирад, мудом аз паси мо поида мегардад. Чӣ кор мекунем? Куҷое ки равем, суроғамонро ёфта меравад. Охир бас будагист, ба дилам зад. Ман кӯдак неку, донишҷӯ шудам. Эй аҳмақ, аҳмақ, ту ҳоло қадри устод Обидиро намедонӣ, сарфам намеравӣ. Агар устод Обидӣ бар ин устод намешуданд, ту бар ин ҷавонони гумроҳ ба роҳҳои бад дохил шуда ҳамеша роҳгум мезаданд. Ман бароят саргузашти худамро мегӯям, нағзака гӯш деҳ. Пас аз пош хӯрдани давлати Шӯравӣ, айёми ҷанги шаҳрвандӣ ки солҳои 92 то 2000 буд, давлат ба коргарон маош дода наметавонист, аз он ҷумла омӯзгорон. Айёми ҳамон сол ки мо синфи 9-10 мехондем, устод бошанд бо таи 5 сол ҳаст ки бемузд кор мекарданд. Баъзеашон роҳҳои муҳоҷирро интихоб карданд. Ки мо синфи 10 будем, ба норасидани устодон мо ба дарси пурра намехондем. Мо ки синфи 10 будем, ба роҳҳои носкашӣ, сигоркашӣ, ғоратгарӣ, дуздӣ пеш гирифта будем. Ба бахти мо шогирдони гумроҳ устод Обидиро Худованд фиристод. Устод Обидӣ шабу рӯз аз паси мо гашта, суханони падарашонро аз мо дареғ надошта ба мо роҳҳои хубро нишон медоданд, ки мо аз роҳи худ набароем. Ин сахтгир ҷояш меомад ки моро лати кӯб ҳам мезаданд. Мо хатои худро фаҳмида аз устод Обидӣ намеранҷидем. Агар ин сахтгириҳои устод Обидӣ намебуд, ман ба ин мартабаҳои баланд намерасидам. Ман ин мошини гаронбаҳо, ин либосҳои шоҳонаи ту аз куҷо мешуд? Рафиқонаям ки ҳаст буданд ки монанди ту дарси устод Обидиро гӯш намекарданд. Ҳоло бошанд онҳо баъзеашон дар маҳбас, баъзеашон дар талбанда ва баъзеашон бошанд бечора устод Обидӣ ки дар зимистонҳои хунук бо либосҳои тунук, бо дили гушна, бо либосҳои бо пойафзолҳои кӯҳна ба сӯи мактаб шитоб мекарданд. Бубахшед падарҷон, ман хатогиамро фаҳмидам. Пагоҳ аз устод Обидӣ бахшиш мепурсам ва минбаъд раҳи дурусти зиндагиро интихоб мекунам. Хуб мешавад фарзандам, ту бояд аз устод Обидӣ бахшиш пурс ва ҳамеша он касро аз ман пеш дон. Беҳуда Саъдии бузургвор нагуфтанд: ҷабри устод аз падар пеш аст ва аз падар устод дар пеш аст. Ин лаҳзаҳо ба самъи шумо суруд аз ҷониби сароянда Зарина Исрофилова. آبادی ما آموزگاری پرشرف، زحمتی او میرساند آدمی را بر هدف. جشنتان بادا مبارک استادان عزیز، شادمان باشید دایم غمگساران عزیز. تشکر بر شما صد بار استاد، Ҳамеша аз шумо мо қарз дорем. Дили поки шумо доим қавӣ бод, ки мо онро муқаддас мешуморем. Идатон муборак бошад, эй муҳибони абадзиндаи ҳамаи давру замон, устодон ва омӯзгорони асил. Пешгарду раҳнамою бо Фарӯз Аҳмадқарин, ҳамчу ӯ воломақоме нест дар рӯи замин. Садри мо аҳли маорифро намояд эҳтиром, пояи давлат бувад омӯзгори некном. Эй муаллим, хонаат обод бод, рӯзгорат тинҷу доим шод бод. Ҳар қадар бо шавқ меҳнат мекунӣ, хизматат дар назди халқ комёб бод. Идатон муборак, меҳмонон ва омӯзгорони азиз. Ташаккур бар шумо, азизони дил, ки бо мо будед. Бори дигар идатон муборак.